ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ ҳама каса бардори азиз чӣ хелен созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 2 марти соли 2023 барои шуморо як навори пачка кардагием бо диққат гӯш кинен. дар имзоно бардори азиз мошини ВАЗ 2107 астай гурӯзавои моторол астай ба бензин мерава. бардори азиз замин астай дар ноҳияи Фархор, замин астай дар шаҳри Ваҳдат. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Пан, ноҳияи Ёвон, ноҳияи шаҳри Нав ва шаҳри Ваҳдат. квартиру арзон астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Ёвон, шаҳри Норак ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки як замини арзон бардори азиз нархша мегум 46000 сомон, замин астай 46000 сомон ва дукомната квартира 65000 сомон ай. бардори азиз ва дигар чизои арзон орой кардаган видео имрӯзро ба қизиқ то охиша тамошо кунед. хулосаи нархи навои и видео зури бадайда. агар ягон чи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp бинависед, ман рекламаш мекунам. лайкоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. ами канал ягон рӯз ягон чизи арзон мехаренда. мирим акус дӯста. салом алайкум бародаро, апа хӯрому дар шаҳри Бухтар мешим дар телефонгузари кӯчаи Баҳор кадом намедонам. инҷа биёд телефон берем болои сумтин не 10-15 модели нав таим дар бора шунга мезанам. ҳамун як дона лайк бепула бисунем бачако модели нав ай кадом телефон дора телефонро биёрен болои сумта алиш мекунем метем телефони беуш надора нав метем шуна агар беу дошта бошам алиша мекунем метем шуна. дӯстони азизак мегзарем ба як мелони имрӯза ба чаячкидор чақчақа сар мекунад. бо диққат гӯш ки телевизора пастар ки квартира десем бардори аз қарордора дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавж радиостансия мегуфтиянаш духонага квартира дар панҷум этаж қарордора 72 квадратни метрай. ремонти хона 100% ай гуфтагиай обсвеч мега ҳаст ҳуҷҷатор 100%. нархш бардори азизам 206000 сомон мега. агар харидор бошӣ занг бизан бигӯ ки номеро рай канали Сауду ТЖ гирифтам шумода арзон мекуна. соҳиби квартира гуфтагиай ки агар мошинои 2011 боло боша болои сума битен мешидай ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бухтарам алиш мекна. бо ҳами квартира соҳиби ҳами квартира гуфтагиай ки квартираҳои фурӯшӣ дорем дар доми Барамбудагиш. мақсади квартираро дора бо дигар хел квартираҳои арзонам дора аз ноҳияи Рӯдакӣ. хулоса касе ки аз ноҳияи Рӯдакӣ бардори азиз квартира харен бисёр ҳар ҷора наковен ҳар канала наковен. ина бардори азиз номерои телефонаш ҳастай занг бизанен бо маслиҳат дора нархи навои квартира бо чӣ хеле гуфтам бардори азиз дар доми Барамбудагиш дигар хел квартираҳои арзонам дора. хулоса яка беҳтарин одамай муомилаи соз мекунад қатитон. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарордора дар ноҳияи Ёвон дар гиҷои Ёвон биданша занг мезанен ай хидаш мепирсен. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ ҳамом дар дуруншай верантам дора обсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%. мактаб магазин дар пешаш ҳастай бардори азиз. соҳиби хона дар срочни пул дар корай барои ҳамаи фурӯхтасе мега харидори аниқ занг бизана бо муомила мешава. нархш бардори азизам 175000 сомон мега. хонара бардори азиз беҳад хушрӯ сохтагиай просто камтар залулай срочни пулш дар корай барои ҳаму фурӯхтесай. нархш бардори азизам 175000 сомонӣ. пули русчам дар бар экран нависагим номерои Тоҷикистон шамастай номерои Россияҷа имо WhatsApp дора занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон бихарен. дӯстони азиз раҳмат мегӯм барои он бардорие ки подписатсия кардагиам ва бардори азиз касе ки подписатсия кардагӣ нестем форатон ки ҳами канал замин хона квартираҳои арзон бихарен уқа вақтона намегира. бардори азиз каналда як дона лайки бепулаву ва подписатсияро аётона бирорем. дӯстони азиз агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp бинависед, ман рекламаш мекунам. дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав ҷамоати Истиқлол қишлоқи Гулобод. 7 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ без ремонт ай хона гуфтагиай освет дора ҳуҷҷатш ҳастай гирдаш маҳкам кардагӣ дарахтои мевадиҳандаам доштай боз фундаментои хона кухни банияш рехтагӣ бидай. нархш бардори азизам 400000 сомон мега. касе харидор бошен занг бизанен бигӯен ки номеро рай канали Сауду ТЖ гирифтам шумода арзон мекуна. номерош номерои Тоҷикистонаи WhatsApp ам бардори азиз дора. маълумотша дар бар экран нависагиам.
دوستانی عزیز مگذاریم به اعلان نوبتی خانه دسین قرار دارد در شهر وحدت قشلاقی کوزبگی دهه چمن 8 сотиқ заминаеда дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ калидор кӯҳнӣ ба ният дар дурунш будай ҳоҷатхонааш берунда ремонти хонаҳо миёнае мега овсвеч ҳасте ҳуҷҷатҳои 100% герди хона як тарафш маҳкам кардагӣ қариби хона дар мактаб масҷид наздик будай нақш бардурои азизам 170 000 сомон мега касе харидор бошен занг бизанен арзон мекуна пули урусиам дар бар экран нависагим бардурои азиз номерои телефони поёнгиш ватсапам дора. бардурои азиз хеле дар аввали видео гуфтам ана замин астаи 46 000 сомон ина вақт соати минут шумо дамора гап мезанам бо диққат ака гӯш кунен замина десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи одилӣ 6 сотиқ заминаи ҳуҷҷат қарор сертификат иҷозати сохтмон доштаи як дулан смес ва як дулани дига санги закасной доштаи дар гирда навош бардурои азиз ҳамсояҳо зиндагӣ кардесиян хулоса замин точкаи зур дабуда бардурои азиз ана гирда навошда ҳамсояҳо зиндагӣ кардесия будиян нархиш 46 000 сомонӣ касе харидор бошен арзон мешава пули урусӣ қати 318 000 рубл мешуда бардурои азиз номерои тоҷикистон шамаста номерои россияшда ватсап дора бо худаш бардурои азиз ана тарзи об омаданша сёмка кардагиай ин об то дари хонара меомадай шланг мекашем шланги бистак да иҷозат мудай ҳамунҷо рафта бепул то дари хонара об меомад دوستانی عزیز ماشین دسین واز 2107 سالی برآمدش 2004 سودشوارش بنزین موتورش 2106 коробкаш механик ҳуҷҷатош то 28 моҳаги 2023 ра ҳуҷҷат доштаи состояниш 100% 4 та баллони нав дора аккумулятораш навай адрес бардуро шаҳри душанбеда қарор доштаи нархиш 23 000 сомон мега 23 000 сомон бардурои азиз ваз 2107 2004 солаи касе харидор бошен бардурои азиз бо савдо мешава пули урусӣ қати 159 000 рубл мешидай занг бизанем бардурои азиз мошинчаи тенҷа бихарен دوستانی عزیز خانه داشتین قرار دارد در ناحیه 5 سابخوزی میرزویانس دهه توجیکسوی 10 сотиқ заминаи 4 дар хонаи калон қати калидораш кардагӣ бо 2 хонаи аднаскадни дигарам дора хонаҳо ремонт кардагиай бардурои азиз свеч ҳастай овша мегзарониш ҳуҷҷатош 100% берни хонада ошхона ҳамом ҳоҷатхона ҳезмхона анҷомхона доштаи қариби хонада бардурои азиз мактаб магазин медпункт наздик будай нархиш 170 000 сомон касе харидор бошен бардурои азиз арзон мешидай ҳарди номерош бардурои азиз ватсапам дора касе дар хонаи арзон дар кораи ноҳияи 5 бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед арзон мешава бо бардурои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам материали фурӯшӣ астае бо диққат гӯш кунен гурӯзавои материали фурӯшӣ соли баромадаш 2020 судишвориш бензин объём моторош 150 куба моториш 150 куба гуфтагиай коробкаш механик ҳуҷҷат толка техпаспорт дора адрес бардуро ноҳияи вахш ҷамоати 20 солагӣ нархиш 22 500 сомон мега гурӯзавои материале бардурои азиз 2020 сол хулоса хубай бензин қатияй бензина кам мехӯра нархиш 22 500 сомон касе харидор бошен арзон мешава
бардори азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. навора давом метиҳем. замине десен қарор дорад дар ноҳияи фархор деҳаи даркад қариби районда хулоса 8 сотиқ заминаи 3 дархона, баня, кухни, калдор, веран, фундаментиш рехтагиай ана освеч мега ҳастай. ҳамаи чи ҳастай хулоса нархиш 75000 сомон. касе харидор бошен арзон мешавад. пули русиқати 519000 рубл мешидай. номрош номрои тоҷикистонаи бардори азиз. заминхар бошен аз ноҳияи фархор занг зада маслиҳат кунед. дӯстони аз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри норак. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай. дуввуми пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар шаҳри норак қарор дорад, дар ҳолати хуб мебошад. ана ин квартира бардори азиз якхонага мега ягон духонага боша алиш мекунам болои суметам. духонага танҳо домои 4 этажада боша. нархи квартира бардори азиз 156000 сомон арзон мекуна. ва духонага мисол дар шаҳри норак ҳам боша алиш мекадай. пули русиқати 1,79000 рубл мешидай. номерош номерои тоҷикистонай. харидоро занг бизанед. бардори азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри чами ноҳияи шоҳмансур. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад 26 квадратни метрай. дуввуми пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагие ки квартира дар 7 километр қарор доштай. сари роҳда пеши магазини фирӯз дар якуми шона қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. касе харидори аниқ бошен занг занед. нархш бардори азизам 230000 сомон мега. 230000 сомон арзон мешава намешава навистагӣ нест. бардори азиз хоҳиш мекунам ки харидорои аниқ занг бизанед. бардори азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки мошин, маторол, замин, хона, квартирои арзон роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай бардори азиз, ҳаки мақул ши нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор амоя дона лайки бепала бишқем ва касе дар канали мо меҳмонем форатон ки видеои мара якмин шида тамошо кунем. бардори азиз, каналда ин поёнда кнопкаи подписатсия нависаги намра бишқем зангулача мебурад. зангулачара дар бологиш монен ке ки ма видеора мисол дар канал мондам сразу шумода мисол яъне ки сообщение уведомление мерава метонен ки видеои мара якмин шида тамошо кунен. агар подписчики саудотиҷӣ бошен ё балечки саудотиҷӣ бошен метонен ки ҳамин канал бардори азиз замин, хона, квартирои арзон ярӯз ба қаб куненда. ин видеода бардори азиз агар ҳамун точкаҳои гуфтагӣ намудам мисол ҳаракат мекунам ки дар видеои дигари аз ки ҷое ки мисол хона замин квартира кофтесен ҳаракат мекунам ки бимонам. ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. агар то охири видеоро тамошо карден дар комментария 5 звезда бинависен. хаяка.